Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба сомонаи деҳқонии мо. Умедворам, ки ҳамагӣ тансият, хонобод бошед. Имрӯз 20 апрели соли 2026 аст. Дар навори имрӯза бародаро 21 сар барраи бибинед, ки ҳамаш иншоалло ки алафхӯранд. Дар байнашон ҳами сия майдатар, киш ҳам алафхӯре бародаро. 21 сар, аз ҳами 21та 15 донаш бародаро мода ҳай, 6 дона егаш нарай. Адресҳо шаҳри Кӯлоб. Шахсе ки харидорӣ кунад, меҳнат кунад, иншоалло боғ дошта бошад, сар метавад боғда. Бинед ҳамаш зоти ҳисориянд. Нархҳошон бошад 1820 сомонӣ. Дар ҳамин нарх муомила, дастсафка низ доранд. Гуфтем ки 15 донаш мода ҳай. Хӯрданашон аст, саломатишон ҳама тарафа кафолат метиҳем бародаро. Шахсоне ки харидор бошанд ба рақамҳои 981 444 77 муроҷиат кунед. Барҳо қарор доранд дар шаҳри Кӯлоб. Ҳамашон як эман бародаро. Дар як навори дига амол дорем бародаро, 41 донага. Дар ҳами профилля бубинед, ҳамаё дар якҷоягӣ ҳам ҳастанд. Бисёри бародаро хоҳиш карданд, ки мақсад 20та фурӯшен ё ки 10та фурӯшен ҳам хеле хоҳишҳо карданд. Барои ҳамин ду қисмшон кардем, арарашон кардем. Як қисматаш бародаро навори дуюмаш намешавад, вале краскашон кардем, якташ бекраскаанд. Шахс харидор бошад, мақсад кадом гурӯҳиш мақсад маъқулай. Рақамҳоро гуфтем, муроҷиат кунед. Муомила дастсафка ба тамоми ноҳияҳои Гӯдату, вилояти Хатлон, ба шаҳри Душанбе, ба вилояти Суғдам дӯстони азиз дастсафка мекунем. Ба муомила марҳамат муроҷиат кунед. Дастгирии шумо бародаро, лайкзории шумо пешравии кори мо. Алло нигаҳбонтон бошад. Харидор бошад, марҳамат, занг занед. Совлоқиш фурӯшӣ несте бародаро.